дар пойтахти Қазоқистон шаҳри Нурсултон рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба ҷудо оғоз гардиданд. Ин мусобиқа то рӯзи 7 август идома мекунад. дар рӯзи аввали рақобатҳо мебоист ду ҷудокор аз Тоҷикистон ба майдон мебаромаданд, вале Муҳаммад Маҳмадизода аз сабаби зиёд будани вазни худ ҳуқуқи ба майдон баромаданро аз даст дод. Муҳаммад Маҳмадизода бояд дар вазни 60 килограмм баромад мекард. варзишгари дуюми вазни сабукдошта аз кишвари мо ин Шаҳбоз Саидаброров ба ҳисоб мерафт. ба фарқ аз Маҳмадизода, Шаҳбоз бо ҳарифи худ аз кишвари Ҳиндустон Нитин Чауҳан озими майдон гардид ва қуввозмоӣ намуд. ҷудокори 23 солаи ҳиндустонӣ дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ ва зари ба даст оварда пешсаф гардид. Нитин Чауҳан ин бартарии худро то лаҳзаҳои охир нигоҳ доштан хост, аммо дар ниҳоят паҳлавони тоҷик тавонист бо як усули зебо ҳарифашро ба тахтапуш ховонида ипон ба даст овард ва ба даври дигар баромад. дар рақобатҳои марҳилаи чорякниҳоии чемпионати Осиё оид ба ҷудо паҳлавони тоҷик Шаҳбоз Саидаброров дар вазни 66 килограмм бо намояндаи ҷопон Рияма Танака майдондорӣ кард. варзишгари 20 солаи ҷопонӣ бо як боварӣ ва эътимоди комил бар муқобили паҳлавони тоҷик рақобатро оғоз намуд. ҳамин буд ки дар миёнаи қуввозмоӣ як вазари ба даст овард ва ин бартарии худро то лаҳзаҳои охири рақобат нигоҳ дошта ба даври нимфинал баромад. бо вуҷуди ин бохт Шаҳбоз Саидаброров имкон дорад ки ҷоизадори чемпионати Осиё дар соли 2022 шавад, аммо барои ин бояд дар рақобатҳои тасаллубахш натиҷаи дилхоҳ нишон бидиҳад. дар рақобатҳои вазни 66 килограмми тасаллубахш варзишгари Тоҷикистон Шаҳбоз Саидаброров бо намояндаи Муғулистон Эркинбарай Батоқтоқ майдондорӣ кард. ҷудокори муғулистонӣ аз дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ бештар дар ҳуҷум қарор дошт. ҳамин буд ки намояндаи Муғулистон дар бахши кор дар замин низ фаъолии худро нишон дод ва паҳлавони тоҷик Шаҳбоз Саидаброровро дар замин бо тахтапуш нигоҳ дошт ва ғалабаи софро ба даст овард. Шаҳбоз Саидаброров бошад баъд аз ин нокомӣ имконияти идомаи мубориза барои нишони биринҷии чемпионати Осиёро низ аз даст дод. дар рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба ҷудо варзишгарони вазни 73 ва 81 килограмм баромад мекунанд ки дар вазни 73 килограмм Беҳрӯз Хоҷазода ва дар вазни 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков ва Шодмон Ризоев Тоҷикистонро муаррифӣ хоҳанд кард.